моҳи рамазон моҳест ки ҳар кас мехоҳад кори хайр кунад, ҳар кас мехоҳад иваз шавад, ҳар кас амали бузург анҷом додан мехоҳад. Дек вақте ки моҳ ба охир мерасад, мо чунон пурбор мешавем ки биёед ҳақиқатро бигӯем, бисёре аз мо инчунин худи ман надорем барномае ё ҷадвали рӯз ё тассаввуроти аниқе ки мо бояд чӣ кор кунем. Дар натиҷа 3-4 рӯзи аввал ба масҷид меравӣ, баъдан одатан чӣ мешавем? Мо монда мешавем. Яъне бародарону хоҳаронам, мо мулоим ва дуруст аз уҳдааш мебароем. Агар мо дур будем аз Аллоҳ тӯли 1 сол, албатта ки мо мехоҳем ин моҳро ба дараҷаи олӣ гузаронем. Лек мо бояд оқилона ва дуруст амал кунем. барои худ амалеро интихоб кунед ки аз уҳдааш бароед, яъне чени қувваатон, то ин ки бароятон мушкил набошад. барои худ амалҳои мушкилро интихоб накунед, масалан хондани 1 ҷуз Қуръон дар як рӯз. агар метавонед, агар қувваашро доред, пас ин хуб аст. лек агар шумо ним саҳифаро бо мушкилӣ мехонед, ба худ меъёр нагузоред 1 ҷуз. ғолиб намешавед, наметавонед. барои ҳамин лозим нест. шумо хубаш барои худ як барномаи аниқе нависед. масалан чунин: ман имрӯз намози хуфтанро дар масҷид мехонам. ман имрӯз ин қадар мехонам аз Қуръон. ман имрӯз ин қадар садақа медиҳам. яъне мулоим ва дуруст. хубаш шумо ин қадар гиреду ва ҳамин тавр давом диҳед кулли Рамазон, аз он ки он қадар гирифта барои худ ҳалок шавед дар ҳафтаи аввал. пайғамбари Аллоҳ мегӯяд дар як ҳадис: ва он барои тамоми умр аст, на ин ки танҳо барои Рамазон. Аллоҳ азза ва ҷал дӯст медорад амалҳои хурдро ва ботартибро, аз он ки амалҳо калон бошанду ҳамеша набошанд. яъне шумо барои худ хубтараш реҷаеро интихоб кунед, ки онро амалӣ карда тавонед ва аз уҳдааш бароед. тамом, ин ба камияш. вале агар аз ин зиёд кунед, агар тавонед, пас хоҳиш мекунам аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло қабул кунад ва иншоаллоҳу таоло умедворам ин маслиҳатро истифода мекунед. ҷазакумуллоҳу хайран.